дар толори донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик бобоҷон ғафуров конференсияи онлайни байналхалқӣ баргузор гардид. Конференсия таҳти унвони Мавлоно Ҷалолиддин Румӣ ва муколимаи фарҳангҳо баргузор шуд. Дар кори конференсия устодони донишгоҳ ба таври онлайнӣ бо дигар олимон аз хориҷи кишвар ширкат намуданд. Дар конференсия устоди донишгоҳ Шарифҷон Тоҷибоев дар мавзӯи шинохти рӯзгори осори Ҷалолиддин Румӣ дар замонаи истиқлолияти Тоҷикистон маъруза намуд. ба анҷоми таҳқиқ нарасидан ва ҳанӯзам ин роз барои олимон нокушода мемонад ва ҳар нафаре ба василаи худаш, ба тасаввури худаш, ба андешаи худаш ин рози мондагори Мавлоноро барои худаш кашф кардааст ва фикр мекунам ки имрӯз ана ҳамин рози мондагории мавлавӣ бори дигар аз ҷониби донишмандони мо садо медиҳад ва ҳамоиши имрӯза ҳам ки Ҷалолиддини Румӣ ва гуфтугӯи тамаддунҳо аст, ҳамин розро бозгӯ мекунад. конференсияи онлайни байналхалқӣ буда дар он намояндагони ҷумҳурии Туркия, Русия, Бангладеш, Ҳиндустон, Озарбойҷон, Ӯзбекистон, Қазоқистон ва Норвегия иштирок намуда дар мавзӯъҳои гуногун маъруза карданд. Перегарина, намоянда аз Русия, дар мавзӯи Румӣ дар ашъори Муҳаммад Иқбол ва Мирзо Ғолиба ёдовар шуда аз ашъори Мавлоно Румӣ шеърҳоро бо забони тоҷикӣ қироат намуд. Аз соли 2007 инҷониб 30 сентябр ҳамчун рӯзи Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ ҷашн гирифта мешавад ва ин рӯз дар як қатор кишварҳо ҳамчун рӯзи Мавлоно гузорида мешавад. аз ҷумла дар ҷумҳурии Туркия 17 декабр ҷашни шаби арӯз ки ба ашъори Мавлоно Ҷалолиддин Румӣ аст баргузор мешавад. نقش فریادی ہے کس کی شہی تحریر کا کاغذی ہے پیرہن ہے пайкар tasvir ka на зарство чьего письма предстает жалобщикам рисунок, бумажное одеяние у каждого изображения на картине. И первое, что, с чем пришлось столкнуться, изменило мое настроение и мои опасения. Дело в том, что практически все комментаторы первый шер или первый бейт этой газели связывают с Мавлана Руми, потому что в нем есть тема жалобы, а это прямой намек на жалобу флейты. Бешноу инней чун шикаят мекунад, аз ҷудоиҳо ҳикоят мекунад. Мавлоно Ҷалолиддин Румӣ 30 сентябри соли 1207 дар шаҳри Балх ба дунё омадааст. Номаш Аҳмад Ҷалолиддин, тахаллусаш Мавлавӣ аст. Ҷалолиддини Балхӣ 17 декабри соли 1273 дар шаҳри Қунья дар синни 66 солагӣ аз олам гузаштааст. Муҳимтарин асарҳои Ҷалолиддини Балхӣ Девони Шамс, Маҷолис Саъба, Мактубот, Фиҳи Мофиҳи ва Маснавии маънавӣ мебошад. Бузургтарин асари ӯ Маснавии маънавӣ буда, Мавлавӣ ба навиштани он аз соли 1259 сар карда, зиёда аз 10 сол ин асарро эҷод кардааст. аз шоир ба мо зиёда аз 50,000 байт ва 1600 рубоӣ боқӣ мондааст. بیش از 600 سال یعنی 1204 میلادی تا 1837 میلادی زبان فارسی در سرزمین بنگال به عنوان زبان رسمی و دولتی رایج بود. дар поёни конференсияи онлайнӣ донишҷӯёни донишгоҳи давлатии хуҷанд аз ашъори Ҷалолиддини Румӣ шеърҳо қироат намуданд. гузориши Насибҷон Абуев ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти Хабар.